Додгоҳи дар вилояти Москав рӯзи 30 ноябр қарор кард, ки Каромат Шарипов, як фаъоли муҳоҷирон, аз Русия ихроҷ шавад. Додгоҳи Либертский Каромат Шариповро ба нақзи қонуни будубош дар Русия айбдор кардааст. Вазорати умури дохила дар вилояти Смоленск ба хулосае омадааст, ки ҷараёни ба шаҳрвандии Русия пазируфта шудани Шарипов ғайриқонунӣ сурат гирифтааст ва эътибори шиносномааш бекор гардидааст. Бояд маҳкама решение суд баромадагия барои депортация кардани иностранный гражданин Республики Тоҷикистона. Копия қарор дар даст ҳаста. Мо вая албатта обжаловать мекунем, чунки вай ягон бор паспорти гражданини Тоҷикистон гирифтагӣ нестанд. Прописка шудагӣ бошадам, вая ҳама шудагиам, асоси паспорт бояд бошад ку. Вая 25 сол рафтагӣ нестанд, зиндагӣ кардагӣ нестанд онҷо. Наздикони Каромат Шарипов мегӯянд, таи 10 рӯз бо ӯ мулоқот карда наметавонанд. Ҳомиёни Каромат Шарипов бовар доранд, ки шикоят аз болои қарори додгоҳ метавонад аз ихроҷи ӯ ба Тоҷикистон ҷилавгирӣ кунад.